муниз абубакр ва муҳаммадҷон давлатовои навбат меҳмони супербачаҳо. Я хелеш медид ки моям сразу меромад, я хелеш баъди взвешивания меромад. барои чӣ фақат ҷои якумро мегирӣ? Дар якташ афт охир мағлуб шав. Як то ҳам дӯстони азиз медали биринҷи нуқра надоранд. 105 медали тило бе поражений. Агар ман стоп кардани бошам чикор кардам дако? Тап. Бай мегӯяд ки нету смысла с ними бороться, и так проиграем. Ина дар Дубай ма 5 кило вес ганят кардагиам, як моҳ ҳичи нахӯрдагиам. Ёд карден падаратонро? Ҳо. Сараташонро тамошо мекунед? баъзе мусобиқаҳое буд ки ҳар дуятон рақиб шудед. Ман дастира бардоштам. Чӣ ба? Барое ки и опиташ бисера ҳама камай. Хуб, ҳозир ки дастгирӣ карда истода аз шумоёнро? Акай Исмоил. Чӣ гуфт? Поддерживает мекунад, мотивация медад, додаракои ма ба пеш, молодец. Ҳам модарам, ҳам ранги падаре, ҳам ранги модар. Ту охирон бор падарата дар ёд дорӣ? 2023 буд.